Салом алейкум. Шумо дар шабакаи Нигматов Мансур дар барномаи маҳорат бо Нигматов. Ирӯз гурӯҳи Б-ра натиҷаша мегем ва гурӯҳи Г иштирокчиҳоро мебинем ки чӣ навигариҳо кардаган дар маҳорат бо Нигматов баромад мекунанд. Хай сарш мекунем. Тайёрен? Рафтем. Гурӯҳи Б рақами 15 Султонов Эҳсонҷон 238 хол гирифтага ва 10 хол дига ама кади 248 хол меша. Якум ҷо гурӯҳи Б мебуре ба барои финал. Рақами 13 Мирзоев Абдували 135 хол гирифтага Б ягон холи ма дуюм ҷо мебуре финал. Рақами 12 Шарифзода Муҳаммад 119 хол гирифтага кати 15 хол ма 134 хол меша мебуре финал. И будан гурӯҳи Б. Муборак шаст ка шумо финал баромаден. Тамом рафтем дига. Ака гурӯҳи чиро тамошо мекунем? Гурӯҳи Г тамошо мекунему ва мебинем ки чӣ навигариҳо кардаган барои мухлисошон. Одамое ки финал баромадаган тайёр шаванд ки барое ки 30 каси финал мебуранд. Бояд гуфтива ки шавқовар меша барои ҳаракат кунен. Мо 10% шуморо кӯмак карда метавонем. 90% мухлисотон метавонанд шуморо интихоб кунанд. Фарқ надорад шумо чӣ кораен, чӣ ҳунар дорен, чӣ маҳорат дорен, фарқиш нест. 90% барои дӯстотона гӯен дураен зери видео лайкҳоя ҷиқан ва ки шумо ба финал ҷо гирену ва дар финал ҷо якума гирен. Барори кор рафтем. Гурӯҳи Г тамошо мекунем. имконияти фиристодани маблағ аз Россия ба дӯстону наздикон бо барномаи мобилии фаврии интиқол аз Коммерцбанки Тоҷикистон боз ҳам осонтар шуд. Аз дил хоҳ корти Бонкҳои Россия ба сурати ҳисоби ҳамёни мобилии фаврӣ ва корти миллӣ бе комиссия маблағ бифирист. Истифода аз ҳамёни мобилии фаврӣ ва корти миллӣ аз Коммерцбанки Тоҷикистон хеле осон аст. Тафсилоти бештар бо телефони 44 630 88 88 ва ё дар сомонаи cbt.tj. Коммерцбанки Тоҷикистон бо мо имкониятҳо фароғтаранд. Рақами 31 гурӯҳи Г. маҳорати ба хун питсапазӣ дорад. Чӣ дорад? хамира тозиса чӣ мекунад? питса мекара, питсапаз будан. Рақами 31 питса маҳорати хӯроки фестфуд дошта питса мепухтад. Рақами 32 гурӯҳи Г. чамана шкатулка мекарда. ҳар кас маҳорати шкатулки надорад, барое ки шкатул мегам ба фикр меояд хатонак ба шкатул, барое ки ҳар кас надорад, барое ки рост кардан, гуфта ранги лезва кардан, девора рост кардан ҳар кас ҳунар надорад. Дасти рост дар кора барами ва чашми лазер бошад. молодец. яд маҳорати хуб. ба муддати чанд қарби ягон 10-15 минут девор суфин. молодец. рақами 32 молодец. рақами 33 гурӯҳи Г. این پارنی برای عروض دیجه نکردن خیلی تیار کرد. مامورت فقط چشم میداده خوش میپروندن. گروه گ رقم 34. نمیخوام این بچه ها که ماداگاسکارن چی؟ مهارت همین لخت اتلتیکا میگن ایران. پارکور میگن شون پارکور هم کنن. رقم 34 رقم 35 گروه G.
همیشه کنکورن دو رکتا کنکورن در گروهی با فکرم بی بودک چی بودم من بهتر من کروه میکنم زنگلو دارم چقدر میتونم مهارتاتون با جا نکنین دوستاتون هم باشه رفیقاتون باشه گپ زنین بر رقم تلگرام و مهارت خودتون روی کردن گیرین این بچه مهارتش فقط هم جنگلور بودن که مالده است کار خوب میکنه آفرین آفرین رقم 35 آفرین رقم 36 گروگی بچه مرد این توجیکه ها این توجیک در خیطور بده بچه مرد ازبوز بده رقم 36 چاگیر دست تو خورده آرس رقم 36 مرد با فکر میمود در چواندازی زورانده میدونن همین تک تو میخورن بزن میگیرن تو میخورن ای تگی گفتی اسب میشتن که دیگه اون کس گفت بوسا گرفتن نمیتونه داشتم آفرین رقم 36 رقم 37 گروگی پنجیانایوف چه؟ اوی که دوبل آخی دوبل سر دادی پنجیانایوف با صحنه مردم غرض زنده باشه Резко пушки сарши. Acaba rejisör Anders Neger Eskavski sar. DJ muzika ra baland kun. اگر پنجی تماشا کنید لیستا بس این سیاش کرد آفرین مردم غریب اما زنده باشن و خود خیلی بفرش میگه بفرش کمی سیاش آفرین کمی سیاش گروهی خمسیاش مهارتی بیت بوکس داشته بچه مشقه بوده هم بیت بوکسیور بوده هم بچه مشقه بوده نه بچه تشخص گفته عشق آفرین رقم 38 گروه رقم 39 محصول مانا کچکرم رو تیار کردیم مانا این هنر یا هنر نه بسیار چیزا میکنیم مانا مانگل هستم مانگل نه کچکر
ҳунари мангал душа вай мангал душа би печко душтай дизем мангал вай печкара бинед сразу кати ҷои шашлик беҳтарин ина ҳунара ина ростига ин ҳунара дар дили хона печка мондага кумрию шашлик модаси хонага офарин беҳтарин рақами 39 24 рақам 39 нефчи актив мешавад ӯ нефинҷара и барои чи шашлик барои димаходи шашлик шашлик дар хики дуд гам меша уҷа бо то метиша боло мебуна офарин ду дури хона намедора да заҳмат камина мемонӣ метавонӣ нонпазир алова ош кардам беҳтарин офарин рақами 39 ҳамаш қойдаи офарин рақами 39 маҳорати печкаву мангалам чӣ дошта оҳангар печкаи озош колкар офарин ака печка дар хона мемони замистонда метавонӣ шашликам тайёр гӯҷи рақами 40 чикор негмат як паталу кушам мезанӣ гап неста как раз будам мешки офиси навда патологдан дар кор кофте сабданга дар душанбе боши там номеро там мегирем даъвати бекунем болам рост задан дар кор гил не рост чандар хонаша мезанӣ паталу офарин рақами худаш тоқат зодиста офарин рақами 40 офарин рақами 40 офарин бачо ана ки мегирем хол барои ки мо се ҷо ки хол мегира 15 10 5 ва ман гуфтаам ҳаракат кунен гурӯҳ ҳаракат кунен дӯстотно даъват кунен силкое ки мо дар шумо роӣ кардем ҷуроҳотно дар роӣ кунен дӯсто гӯем дар ҷуроҳошон роӣ кунанд ва дурен дар зери видеое ки шумо иштирокчиен дурен лайкшона гузоранд ҳамин ҳаракати шумо барои фоидаи худтон аст шумо гуфтед дар хона чиштаи кора буд мекунед ягон ҷо набаромада барои ҳамқа ҳозир ман интихоб мекунам кида ман 15 хол метиём پانزده خوله رقم 39 که منگل میسازه این هنر همه که میدونه که هنر نطور بار این کتی 10 خوله میتیم در رقم 36 کتی اسب میدوه که میدونه که یکی از مهارات قینده که غلط اگونش میتونه معیب کنه و 5 خوله میتیم در رقم 31 رقم 31 ده برای که هر کس که خمیر کرد باز کنند و خمیر باید برای که کار کردن پرتافتن یا مقام باید خمیر که گفته شوری که خمیر جدا نشوه و نداره این هر کسی مهارت کردن نمیتونه برای که همه آدمی که این پیتزا را میپزه خودش میدونه که خمیر چیز نازکیش داره برای همه 5 خود رقم 31 ده میتیم و одамое ки иштирок мекунед шумо дар маҳорат бо нигмат илтимос ҳаракат кунед ки уже панҷум гурӯҳ пур шудагиай уже шашум ҳафтум рафт тестай се гурӯҳи дига мондага гӯем холӣ тестар бинед дӯстотон даъват кунед ва соҳиби туҳфо шавед барои ҳамқа гурӯҳи г ба анҷом расид гурӯҳи бея натиҷаша гуфтем барои ҳамқа барори кор шумода ин буд шабакаи Нигматов
барномаи маҳорат бо Нигматов то барномаи оянда барори кор. акнун дар хона нишаста метавонед ба озмуни маҳорат бо Нигматов озодона иштирок кунед. дар ин озмун аз саргӯшаи Тоҷикистон метавонед ба мо ҳунару маҳорати худро бо телефони мобилиатон сабт карда равона созед ва аъзои акнун аз ин наворҳои ҷолиб беҳтаринашро интихоб мекунад. Салом алейкум. Шумо дар шабакаи Нигматов Мансур. Ҳол мегӯед чӣ бе қадер набудем. Мо бодер набудем барои чӣ ки дем як чизе ки навигарӣ кардем. Навигарӣ чӣ хеле нав ба нав барномаи нав. Номи барнома ча? Маҳорат бо Нигматов. ин розыгриш намекунем мо ягон каза. Не билет мехарем, ягон каза подписаться мекунем. Фақат як кор мекунем. Маҳорати худтон нишон медиҳем ки мара да ҳайрат монед. Ма бояд ки да ҳайрат монед ки ягон гап надорам одам кора кардем. Чихе ҷои якум 5000 сомон, ҷои дуюм ноутбук, ҷои сеюм телефони A50 Samsung. Ва ҳам мегӯм иқдома якҷоягӣ бо Коммерсбанк Тоҷикистон пешниҳоди шумо мекунем ва шарикои расмӣ Кемен ва 0101 ва PC Brand. маҳорати худтон нишон тен, гитаристен шумо, сварка мекунед, чиз мекунед, мара да ҳайрат монед. Бисёр тамом ҳам кор кунед. Рақами мо да видеотон роӣ мекунем, дар телеграм мо мегирем, тур якума вивид мекунем, чико бояд шумо кунед. Тамом. Барои ҳамқа чӣ маҳорати дорен, маҳоратона нишон тен ва ба қувват гирен. Ва нагуфта намонед ки дар таги видео силка мемонам фаври интихоб барои худтона ягон ки аз Россия ба Душанбе ба хонагиётон агар пул равона карда мешавад, маълумат Play Market ва App Store скачат кунену ва истифода баред. Ҳаматон да барори кор сарусмаш гирен ки 5000 сомон ноутбук ва телефони A50 соҳибшон меёвад. тайёрен? номерои телеграм ҳаст, тарзи маълумота ҳозир мекунем. барори кор. маҳорат бо Нигматов. Чӣ бояд кард? Телефони мобилиатонро гирифта ба таври горизонтали маҳорати худро сабт карда ба телеграми мо равона созед. Ҳамчунин ному насаб, сину сол ва маҳаллаи зистатонро дар ҷо созед. Тарзи овоздиҳӣ чунин мегузарад. Ба YouTube канали Мансур Нигматов даромада навори охирон гузашта шударо хуб тамошо кунед ва рақами иштирокчии писандидаатонро лайк гузоред. Тарзи овоздиҳӣ дар комментария ҷойгузорӣ шудааст. Дар ин ҷо 10 нафар иштирок доранд. Шумо иштирокчи писандидаатонро бо лайк дастгирӣ кунед. Ба ҳамин аз ҷониби шумо як овоз ба ин иштирокчӣ гузаронида мешавад. ғолибонро тӯҳфа интизор аст. Дар ҷои якум 5000 сомонӣ, дар ҷои дуюм бошад ноутбук, ҷои сеюм телефони Samsung A50. ҳарчи зудтар маҳорати худро сабт карда ба суроғаи мо равона созед. маҳорат бо Нигматов.